навиди бомдодист аз радио зудӣ тақдими шумо бинандагони азиз, умедворам рӯзатон бобарор бошад. Соат ба вақти прогара со 7 субҳ аст ва ман дар чанд дақиқаи дигар барои шумо хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро мерасонам. Имрӯз 8 октябр аст ва то баргузории интихоботи президентӣ дар Тоҷикистон се рӯзи дигар боқӣ мондааст. 5 номзад аз ҳизбҳои сиёсӣ расман сабти ном шуда барои курсии раисати ҷумҳурӣ мубориза мебаранд. Бинандагони азиз, рӯзи якшанбе 11 октябр силсила барномаҳои хоси радио зудӣ дар пахши мустақим тақдими шумо мегардад. Якум барнома аз соати 10 то 12, дуввуми аз 1 то 1:30 ва сеюми аз 4 то 4:30 ба вақти душанбе пешниҳоди шумо хоҳад гашт. ҳамкорони мо аз ҷараёни овоздиҳӣ дар шаҳрвонаҳои Тоҷикистон, Русия ва дигар кишварҳои дунё гузориш хоҳанд дод ва агар шумо низ бинандагони азиз аз лаҳзаҳои ҷолиби интихобот барои мо навору акс бифиристед, сипосгузор хоҳем буд. дар ҷумҳурии ҳамсояи Қирғизистон бошад интихоботи парламентӣ сабабгори нооромиҳо гашт. рӯзи душанбе эътирозгарон бо талаби лағви натиҷаи интихоботи 4 октябр ки ба қавли онҳо саршор аз тақаллуб буд, қароргоҳи раисати ҷумҳурӣ ва ҳукуматро ишғол намуданд. интихобот аз эътибор соқит шуд. сарвазир ва раиси парламенти Қирғизистон ба истеъфо рафтанд, аммо як рӯз баъд аз он ихтилоф миёни гурӯҳҳои мухолифин ба вуҷуд омад. ҳар яке мехоҳад бо истифода аз вазъият таъсири худро афзоиш бидиҳад. дар ин бора гузоришро тамошо кунед. рӯзи чоршанбе баъди беэътиборшавии натиҷаҳои интихоботи 4 октябр ва барканории як ида мансабдорони баландпоя, гурӯҳҳои рақиби мухолифини ҳукумати Қирғизистон якчанд гирдиҳамоӣ барпо намуда кишварро боз ҳам нооромтар карданд. ин гурӯҳҳо талош доранд нуфузашонро афзоиш диҳанд. ҳазорҳо нафар дар назди бинои ҳукумати Қирғизистон ки бо номи қасри сафед маъруф мебошад ҷамъ шуданд. гурӯҳи дигар дар майдони Алатауи Бишкек гирдиҳамоӣ ташкил карда талаб дар миён гузошт ки ҳукумати ояндаи Қирғизистон аз ҳисоби сиёсатмадорони ҷавон ташкил шавад. 2 дня назад мы были здесь на митинге. У нас наше требование было то, гурӯҳе пешниҳод кард ки соҳибкор Тилек Тоқтоғозиев сарвазири нави ин кишвар таъин гардад. ин гурӯҳ номзадии Содир Ҷапаровро рад кард. эътирозгарон Ҷапаровро 6 октябр аз зиндон берун карданд ва пас аз чанд соат вакилони парламент ӯро ба мақоми сарвазир пешбарӣ намуда буданд. хабарнигори Reuters аз ҷои ҳодиса гузориш медиҳад ки баҳси ду гурӯҳ бидуни занозаниву ҷароҳати касӣ хотима ёфт. дар вазъи номуайян камаш 3 гурӯҳ мехоҳанд нақши раҳбариро ба даст оранд. гурӯҳи иборат аз якчанд ҳизби мухолифи ҳукумат ки худро шӯрои ҳамоҳангсоз меномад, рӯзи 7 октябр иддао кард ки Ҷапаровро ҳамчун сарвазири муваққат эътироф намекунад ва тамоми қудратро ба дасти худ гирифта аз ҷумла парламенти кишварро пароканда хоҳад кард. гурӯҳи дигар худро шӯрои ҳамоҳангсози мардумӣ меномад ки дар он 5 ҳизби дигари мухолифини ҳукумат ҷамъ шудаанд. раҳбарони онҳо ягон мақоми раҳбарии ҳукуматро дар ихтиёр надоранд ва билохира ҳизби отаҷурт аст ки талош дорад Содир Ҷапаровро дар мақоми сарвазир барқарор кунад. дар ҳамин ҳол президенти Қирғизистон Сооронбой Ҷээнбеков мегӯяд ҳозир аст ба ҳайси миёнарав бо ҳамаи ҳизбҳо сари мизи музокирот нишинад. бо шурӯи сардиҳои бармаҳал дар Тоҷикистон, сокинони бархе аз гӯшаву канорҳои кишвар аз барқкушӣ шикоят мекунанд. мардуми баъзе аз минтақаҳо дар ҷануб ва шимоли Тоҷикистон мегӯянд ки нирӯи барқ аз субҳ то бекор ва аз шаб то саҳар хомӯш карда мешавад. аммо барқи тоҷик мегӯяд барои омодагӣ ба фасли зимистон корҳои таъмирӣ ҷараён дорад ва бинобар ин мумкин аст ки баъзе манотиқ рӯзона бебарқ бимонанд. вале дар хабарномаи ин ширкати давлатӣ дақиқ гуфта нашудааст ки кадом шаҳру ноҳияҳо дар назар аст. вале барқи тоҷик таъкид кардааст ки набояд вазъи пешомадаро ба лимити барқ пайванд дод, зеро корҳои таъмирӣ дар фурсати кӯтоҳ анҷом ёфта интиқоли нерӯи барқ барқарор мекардад. соли 2017 мақомоти Тоҷикистон расман лимити барқро бекор карданд баъди ба кор даромадани дучархаи нирӯгоҳи Роғун ва фаъол шудани маркази барқу гармидии Душанбе умеди сокинон ба дарёфти барқи бештар ва муназзам зиёд шуд. аммо ҳар дафъа қатъи нирӯи барқ бо баҳонаҳои таъмир ва ками об шикояти сокинонро ба вуҷуд меорад.
ширкати ҳавопаймоии узбекистон айрвейз хабар дод ки рӯзҳои 9 ва 10 октябр аз шаҳрҳои қазону самараи русия ба шаҳри тошканд парвозҳои иловагии чартерӣ ташкил карда хоҳад шуд. пештар аз ин хабар расида буд ки узбекистон сар аз 1 октябр рафтуомади байналмилалиро тавассути ҳама навъи нақлиёт ба роҳ мемонад. дар ҳамин ҳол як манбаъ аз ҳукумати тоҷикистон ба Азия Плюс сабаби тӯл кашидани аз саргирии парвозҳои доимиро байни Тоҷикистону Узбекистон тавзеҳ додааст. ба қавли манбаъ феълан аксарияти мусофирони хатсари Душанбе Тошканд фурудгоҳи Узбекистонро барои парвозҳои транзитӣ ба давлатҳои Осиёву Аврупо ва Амрико истифода мекунанд. бинобар ин нахуст бояд Тошканд парвозҳои мунтазамро бо кишварҳои Осиёву Аврупо роҳандозӣ кунад. қаблан гуфта мешуд ки мақомоти тоҷику узбек барқарор намудани рафтуомади ҳавоиро байни давлатҳои ҳамдигар баррасӣ доранд. хадамоти иҷрои назди ҳукумати Тоҷикистон беш аз 2000 шаҳрвандро аз ҳаққи берун рафтан аз кишвар маҳрум кардааст. мақомот мегӯянд ин афрод аз бонкҳо қарз доранд ва ё алименти фарзандони худро напардохтанд. дар миёнашон раҳбарони 130 ширкати хусусӣ низ ҳастанд. бархе аз шахсони қарздор гуфтанд ин тасмим роҳи ҳал нест, чун онҳо дар хориҷа кор кардаву пул ба даст меоранд ва иҷозаи берун нарафтан аз кишвар барояшон дардисар хоҳад овард. хадамоти иҷрои назди ҳукумати Тоҷикистон 2 сол пеш таъсис шудааст ва ба иҷрои қарори додгоҳҳо машғул мебошад. як масъули хадамот бе зикри номаш рӯзи 7 октябр ба радиозодӣ гуфт ба истилоҳ мамнуъ хуруҷ шудани шахсони қарздор аз соли 2018 дар қонунгузории кишвар ворид шудааст, аммо то ҳол тартиби иҷрои он набуд. бархе ба ин назаранд ки чунин рӯйхат метавонад боиси бештар шудани фасод ҳам гардад, яъне ба бовари ин гурӯҳ нафаре ки вориди рӯйхат мешавад имкон дорад бо додани пора аз кишвар берун биравад. масъулони хадамоти иҷро мегӯянд дар сурати вориди махзани электронӣ ин кор ғайриимкон хоҳад шуд. додгоҳи олии Тоҷикистон як сокини ноҳияи шаҳри Навро ба 18 соли зиндон маҳкум кард. ӯ барои таҷовуз ба номуси духтари ноболиғи писарамакаш гунаҳгор дониста шудааст. ба иттилои доистони кулли Тоҷикистон маҳкум шуда ин амали кушнушунидро 2 маротиба дар зимистони соли гузашта анҷом додааст. баъди ин ҷавдидаро ки ҳанӯз ба синни 14 нарасида буд таҳдид мекунад ки агар ба касе лаб бикушояд ба қатл мерасонад. маҳкум шуда муҳлати ҷазоро дар зиндони низомаш сахт пушти сар хоҳад кард. рӯзи 7 октябр сарфи назар аз даъват ба оташбас дар минтақаи Қарабоғи кӯҳӣ бархӯрдҳои вазнин миёни нирӯҳои арманиву озарӣ ҷой доштанд. мансабдорони минтақаи ҷудоихоҳи Қарабоғи кӯҳӣ мегӯянд онҳо як ҳамлаи ба қавли онҳо густурдаи артиши Озарбойҷонро дар бахши ҷанубии хатти тамос ки дар наздикиҳои марз бо Эрон аст ба ақиб пардохтанд. аксари бархӯрдҳои рӯзҳои ахир маҳз дар ҳамин гӯша ба вуқӯъ пайвастанд. муноқиша дар Қарабоғи кӯҳӣ 27 сентябр оғоз ёфта. дар ин муддат ҳаёти камаш 250 нафар ва аз ҷумла мардуми мулкиро аз байн бурд. тахмин мешавад ки шумораи воқеии қурбониҳо бештар аст. ҳар яке аз ҷонибҳо тарафи дигарро бо ҳадаф қарор додани мардуми мулкӣ муттаҳам мекунанд. нигаронӣ зиёд аст ки идомаи низо имкон дорад қудратҳои минтақа Туркияро ки муттафиқи наздики Озарбойҷон аст ва Русияро ки бо Арманистон паймони мудофиа бастааст ба ҷанҷол ворид кунад. вазорати мудофиаи Тоҷикистон бошад мегӯяд навазгароне ки дар ин мавсим ба хидмати ҳарбӣ даъват мешаванд қабл аз роҳ ёфтан ба қисмҳои низомӣ 2 маротиба аз ташхиси COVID-19 мегузаранд. ташхиси якумро аз сарбозон дар беморхонаҳои ноҳиявии маҳаллӣ даъват ва дуввум дар комиссариатҳои вилоятиву шаҳрӣ мегиранд. сафорати Амрико дар Тоҷикистон аз оғози марҳилаи пур кардани ариза барои дарёфти грин корд ва ё худ корти сабз хабар медиҳад. довталабон имкон доранд аз имрӯз барои сабти номи худ пардозанд. муҳлати номнависӣ 10 ноябр ба поён мерасад. сафорати Амрико мегӯяд довталабони грин корд бояд рақами шиносномаи хориҷии худ ва муҳлати анҷоми онро бинависанд. ба таъкиди сафорат барои ширкат дар лотарея пул ситонида намешавад ва ҳар як ширкатдор имкон дорад саволномаро мустақилона пур кунад. Иёлоти Муттаҳида аз соле барои 50,000 нафар дар сартосари дунё имкони дарёфти ҳаққи иқомату кор дар ин кишварро тавассути корти сабз фароҳам меорад. бештари довталабони грин корд аз Тоҷикистон ҷавонон ҳастанд. ҳар сол аз ин кишвар ҳудуди 700 нафар лотареяи муҳоҷират ва иқомат дар Амрикоро ба даст меоранд.
و بینندگان عزیز، بانک ملی تاجیکستان برای امروز 8 اکتبر قرب اسعار خارجی را این گونه تعیین کرده است: $1 10 سومونی و 32 درم است، 1 یورو بر عوض 12 سومونی و 15 درم خرید و فروش می شود و 1000 روبل روسی باشد رسای 131 سومونی و 40 درم ارزش دارد که نسبت دیروز 60 درم کمتر است. با سپاس از یکایک شما برای همراهی. من شما را 3 ساعت پس با خبرهای تازه در همینجا منتظرم. روزی خوب داشته باشید و خدا را احتیاط کنید.